дуруд ба якояки бинандагони азизу гиромии барномаҳои телевизиони синемо. солҳои 50-уми асри гузашта даврони рушди адабиёти тоҷик, шоирон ва нависандагону равшанфикрони зиёде зери фишори ҳукумати шӯравӣ қарор гирифтанд. ба устод Сотим Улузода низ маҳдудиятҳову мухолифатҳои зиёде нишон медиҳанд. дар ин барнома аз паҳлӯи норавшани фаъолияту эҷодиёти эшон суҳбат мекунем. дар 9 солагиаш модараш вафот кард. пас аз 1 соли бемодарӣ падарашро низ аз даст дод. мушкилии зиндагӣ бар душаш бор шуд. дар мактаби усули нав таҳсил намуд. сипас мактаби олиро хатм карда соли 1930 ба пойтахти тоҷикистон шаҳри Сталинобод омад. аз аввал фаъолияти худро дар рӯзномаҳо оғоз кард. ӯ чунин ҷумларо шиор намуда буд: халқи худро шинос. ҳамин шиор Сотим Улузодаро водор намуд ки ба шаҳру ноҳияҳо ва деҳот сафар карда зиндагии мардумро боз ҳам бештар омӯзад. воқеан дар адабиёти нимаи дуюми асри 20 чун устод айнии Сотим Улузода, Ҷалол Икромӣ кам адибоне пайдо мешаванд ки ҳамчун чеҳра худашонро муаррифӣ карда бошанд. ин албатта бемуболиға аст ва дар баробари ин кам адибоне ҳастанд ки фаъолияти эҷодии онҳо гуногун паҳлӯ бошад. хушбахтона миёни шогирдони устод айнӣ Сотим Улузода аз ҷумлаи ё аз зумраи он нависандагоне мебошад ки фаъолияти устод Улузода танҳо ба нависандагӣ маҳдуд нагардида аст. яъне адибе ҳаст ки ҳам фаъолияти рӯзноманигорӣ дорад, ҳам фаъолияти тарҷумонӣ дорад, ҳам фаъолияти нависандагӣ дорад, ҳам фаъолияти мунаққидӣ дорад. ва хушбахтона дар баробари ин яке аз ҳамин ҷодае ки гӯем ки мавриди кам омӯзиш қарор гирифта шудааст, фаъолияти сенаранависии Сотим Улузода мебошад. баробари оғоз гардидани ҳуҷуми аҳдшиканонаи фашизм солҳои 1941-1945 Сотим Улузода ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷалб мешавад ва то соли 1944 дар рӯзномае ки ба фронти ҳарбӣ тааллуқ дошт фаъолият менамояд. адиб соли 1944 аз сафи артиш ба ақибгоҳ даъват мешавад ва то соли 1946 вазифаи раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистонро ба дӯш мегирад. барканор шудани ӯ аз вазифаи раиси иттифоқи нависандагони Тоҷикистон соли 1946 дар баробари дигар адибон худи ӯро низ дар ҳайрат гузошта буд. ба устод Сотим Улузода лофи маълумат заданд ки гӯё ки дар тарбияи ҷавонон кам эътибор дода бошад. дар мавриди ба воя расонидани, дар мавриди ҷалб намудани навқаламон гӯё устод Улузода кам эътибор дода бошад. лекин гумон мекунам ки ин чизо хатои маҳз аст. шояд ки дар дигар чиз бошад, иллат дар дигар чӣ бошад. ба ҳар ҳол умед аст ки ин паҳлӯи масалан вай кушода мешавад. ва як чизи дигарро фаромӯш набояд кард ки яке аз адабиётшиносони дигари мо Маъруф Раҷабӣ рӯҳашон шод буд, китобе дорад, як монография дорад бо номи Сотим Улузода Абармарди набард ва андеша. дар он ҷо гуноҳи асосиро дар сохти ҳамонрӯзаи ҷамъият мебинад. яъне агар аз ҳамин нуқтаи назари тадқиқоти Маъруф Раҷабӣ назар кунем, воқеан ҳам дар ҳамон солҳо як нав фишороварӣ ба ҷавонони боистеъдоду равшанфикри озодандеш буд ки ҳамин гуна ҷавононе ки андешаи тоза доранд, масалан равшанфикр ҳастанд, хонахо барои инкишофи таърихи забону фарҳанг як нав ҷонсупорӣ мекарданд, боиси вай мешуд. дар як мақолаи худам дар газетаи Тоҷикистони Сурх ман бо афсӯс ва таассуф навиштам ки мо дар ғафлат будаем, шиори синфӣ, шиори сиёсиямон гум карда кур будаем.
در بین ما دشمن ها بودن، حتی در بین نویسندگان هم همین گونه دشمن ها بودن. من 2-3 نفر را نام گرفتم در همون مقاله. من انیق برای ندارم، لیکن همین قدر میدونم که اونجا حکیم کریم، اکرامی با 2-3 نفر دیگر که حبس شده بودن با عیبی دشمنان خلق. барканории Сотим Улузода аз ин вазифа аввалин шикасти фаъолияти эҷодии ӯ гашт, зеро ӯ ҳангоме ки вазифаи раисии Иттифоқи нависандагони Тоҷикистонро ба уҳда дошт, дастгири адибони ҷавон буд ва аз уҳдаи кори худ ба хубӣ мебаромад, зеро ӯ дастпарвари мактаби устод Айнӣ буд. Сотим Улузода аз 2 октябри соли 1946 то нимаи солҳои 60 ба ягон вазифаи расмӣ пешниҳод нашуда буд. худаш ҳам намехост, танҳоиро интихоб карда буд, роҳи эҷодро пеш гирифта буд, аниқтараш роҳи адабиётро, роҳе ки ӯро ба синамо пайванд сохт. соли 1956 филми «Ҷавонии Ибни Сино» бо коргардонии Комил Ёрматов рӯи пардаи синамо омад. филмномаи он ба қалами нависанда Сотим Улузода тааллуқ дорад. филм дар сатҳи ҳирфаӣ омода гашт ва тамоми ҷаҳонiyonро ба ҳайрат гузошт. пас аз рӯи пардаи синамо омадани ин филм саволҳои зиёд миёни равшанфикрон пайдо гардиданд, зеро филми «Ҷавонии Ибни Сино» дар Узбекфилм ба навор гирифта шуд. ҳамчунин филмномаи он аввалин кори Улузода дар соҳаи филмноманависӣ буд. ду дасти хеш бардида бимолид, зи шарми мардумон дигар нанолид. чунон чун буд беҳавзои ромин, чу капки хастадил дар чанги шоин. نمرده بود یک بار نزنده، میانی این و آن شخص رونده. این احتمال ابن سینا باشد. هر از فیلمنامه هایی که استاد اولوزاده دست زده هستند، جوانی ابن سینا که سال 1953 برای تاجیک فیلم سیناریش نوشته میشه، متاسفانه با بعضی سبب‌ها این چیز روی نوار نمیآید و تنها بعد از 3 سال سال 1956 طریقی تا ازبک فیلم به نوار گرفته می شود و استاد اولوزاده در همین درامای همین جوانی ابن سینا که متاسفانه در فیلمنامه این چیز نیست، مبارزه مرگ حیات رو در برابر اون که استاد اولوزاده میگوید که ابوعلی ابن سینا از جمله اون نفران تاجیک پسر گفته شروع میکند. تاجیک پسری هست که در برابر امروز میگوید مردم طب، اهل طب القانونی او رو استفاده میکنند. اهل فرهنگ مثلا فیلولوژی لغتنگاری او رو مورد آموزش قرار میدهند. طبیعت شناسان و فیلسوفان فنایی که مثلا با طبیعت شناسی جامعه شناسی بخشیده شده است، این پهلوها را مثلا مورد آموزش قرار میگیرند. осори Сотим Улузодаро бештар мавзӯъҳои таърихӣ ташкил медиҳанд. ҳамеша ба омӯзиши адабиёти классикӣ машғул буд. осори шоирон ва фаъолияти эҷодии онҳоро пажӯҳиш мекард. ҳеҷ кас бо ӯ дар шинохти адабиёти классикӣ баробар набуд. ҳамин буд ки ӯро Борис Кимёгаров барои офаридани филми ҳунарии қисмати шоир даъват менамояд. استاد اولوزاده همچون یک شخص خودشناس و خودآگاه و وطندوست تصمیم میگیرد انا همین فیلمنامه استاد رودکی رو با نام قسمت شاعر روی نوار روی کاغذ بیارد و واقعا اول در شکل دراما و وقتی که به صحنه گذاشته میشد بسیاری از محققان هم وطنی و هم خارجی خصوصا یکی از ادیبان بسیار شناخته افغان گلپاچای الفت با استاد اولوزاده از تحقیقات‌های یکی از تاریخ شناسان تاجیک ما شادروان معروف اسامتوف که در آنجا من همین چیزا روبرو شدم، الفتچوی پاچو با استاد اولوزاده نامه می نویسند که انا همین نمایشنامه‌ای که در مورد استاد رودکی شما روی صحنه با روی کاغذ آورده این فراموش ناشدنی است. از کدام جهت؟ از اون جهت که شما اثبات کردید که دولت سامانیان یعنی دستگیری اهل فرهنگ، دستگیری علم و ادب
мубаллиғи масалан забони адабии тоҷик, чунки шумо бубинед ки дар ана ҳамин қисмати шоир тамоми паҳлӯҳои масалан давлатдории мо мардуми тоҷик дар гузашта рӯи навор омадааст. синамо ба Сотим Улузода дар амалишавии шиораш ки халқи худро шинос буд, имкониятҳои бештаре фароҳам меоварад. ӯ дар баробари таълифи асарҳои таърихӣ барои миллати тоҷик филмномаҳо менависад ва мехост ҷаҳонро аз гузаштаи пурғановати ин миллати тамаддунофар ошно созад. солҳои 1967-69 ба дафтари шарҳи ҳолии адиб саҳифаи тоза зам мегардад, ки ба фирори писараш Азиз иртибот мегирад. ин ҳодиса барои аксар ходимони ҳукумати шӯравӣ баҳонае пеш овард ки ба тани Сотим Улузода ҷомаи ғам бипӯшонанд. агар зарбаи аввали онҳо дар соли 1946 ки ба барканор кардани Улузода аз раиси вазифаи иттифоқи нависандагони Тоҷикистон оварда расонду Улузодаро аз пой наафтонд, аммо фирори фарзандаш Азиз қомати ӯро хам намуд. ба андешаи ман устод Улузода медонист ки тавассути фарзандаш ба воситаи фарзандаш ӯро гунаҳгор мекунанд. ҳеҷ гоҳ ман гумон намекунам ки вай розӣ мешуд ки дар шаҳри Москав Азиз соҳиб маълумот шавад. шумо медонед ки Азиз таҳсили мактаби миёнаро баъд аз синфи 8 дар мактабҳои шаҳри Москав ва баъд аз хатми мактаби миёна бибинед ки таълимдидаи худи ана ҳамон донишгоҳи бонуфузи шаҳри Москав факултети масалан шаҳршиносиро хатм мекунад, дар ҳамонҷо аспирантура, дар ҳамонҷо раиси созмони ҷавонон. ва агар Улузода медонист ки яъне фарзанди ӯ қурбонии ана ҳамин сиёсати ҳамонрӯзаи давр мегардад, ман гумон намекунам ки ба ин чиз имкон медод. баъди муҳоҷирати Азиз ба хориҷа ва қабули шаҳрвандии Британияи Кабир, Сотим Улузода дучори таъқибҳо гардид ва аз вазифаи ҳизби коммунист ронда шуд. дар натиҷаҳо он курдилон осорашро аз чоп мононданд, таълимоти эҷодиёташро аз барномаю китобҳои дарсӣ бардоштанд. аз равшанфикрону адибони ҳамон давр касе ба дидорбинии Сотим Улузода намеомад, ҳатто шогирдонаш. дар саҳни ҳавлияш қадамзанон давр мезад ва гоҳо ғута ба умқи кулвори афкор мешуд. ӯ зиёд мехост ба рушди синамои миллӣ саҳмгузор бошад, зеро медонист ки танҳо бо ин роҳ метавон таърихи адабиёти классикии тоҷику форсро зинда гардонад. ӯ мехост филми Фирдавсиро дар пардаи синамо бубинад. филмномаи онро омода карда буд. бо коргардон Борис Кимёгаров атрофи омода кардани филм суҳбатҳо анҷом дода шуда буд. аммо коғазе ки дар он номи Сотим Улузода буд, бо он кор анҷом намеёфт. муддати беш аз 10 сол Сотим Улузода дар гӯшаи фаромӯшӣ монда ва танҳо дар аввали даҳаи соли 1980 чопи осораш дар Тоҷикистон иҷозат дода шуд ва филми Ашк ва Шамшер аз рӯи асари Насрии Восеъ дар 4 қисм пешниҳоди дӯстдорони синамо гардид. Отец, бери, ешь. Что с тобой? Меня оштрафовал Абдукаюм. Оштрафовал? Насколько? На 100 золотых. 100 золотых? Ой, мамочка. Говорит, что он почитает дух моего отца. Платить надо за все. За воду, дом, сад. Мне на взносы нужно собрать и принести 355 таньга в следующий базарный день. рӯи пардаи синамо омадани Ашк ва Шамшер дар таҳияи Тоҳир Собиров аз рӯи романи Восеъи Сотим Улузода саҳифаи нави таърихии синамои тоҷик гардид. агар хонандаи тоҷик то рӯи пардаи синамо омадани ин филм образи Восеъро дар саҳифаҳои романи Восеъи Сотим Улузода меҷуст,
тоҳир собиров бо офаридани филми ҳунарии ашк ва шамшер қаҳрамонӣ ва шуҷоати восеъро ба мардум нишон дод. ҳарчанд солҳои 90-уми асри гузашта ба Сотим Улузода ҷоизаҳо ва ифтихорномаҳо тақдим мешуд, аммо сарнавишташ ӯро хаста карда буд. нимаи солҳои 90-уми асри гузашта асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Москва сафар мекунанд. ба аёдати Сотим Улузода, ки он вақт дар яке аз бемористонҳои шаҳри Москва бистарӣ буданд, мераванд ва ба устод як пайғоме мерасонанд. мегӯянд, ки дар ояндаи наздик истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ барои бунёди давлати Тоҷикистон ба имзо мерасад. Сотим Улузода аз шунидани ин хабари хуб бисёр хушҳол мешавад, аммо он вақт сухан гуфтан наметавонист. ин фарҷоми барномаи Ганҷур буд. то барномаҳои дигар моро пайгирӣ намоед.